ҷумҳурии тоҷикистон таҳти сарварӣ ва роҳнамоии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар арасаи минтақавӣ ва байналмилалӣ ҳамчун мамлакати ташаббускори ғояҳои ҷаҳонии обу иқлим эътироф гардида соли 2025 аз саю талошҳои ҳукумати ҷумҳурӣ дар пешбурди рӯзномаи оби созмони милали муттаҳид 22 сол сипарӣ мегардад. Ташаббусҳои ҷаҳонии ҷумҳурии тоҷикистон нишон медиҳанд ки онҳо ба ҳамкории фаъоли ҳамаи ҷонибҳои манфиатдор дар самти мудирияти захираҳои об ва татбиқи лоиҳаҳо дар соҳаи об инчунин амалисозии навовариҳои муосир мусоидат менамоянд. Ташаббуси навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмонро 153 давлати аъзои ин созмони бонуфузи ҷаҳонӣ ҷонибдорӣ намуд. қабули чунин қадномаи барои ҷомеаи муосири ҷаҳонӣ муҳиму саривақтӣ ва барои миллати тоҷик боиси ифтихору сарфарозӣ мебошад. Дар асоси ин қаднома 21 март рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон гардид ва қарори дар назди Созмони Милали Муттаҳид таъсис додани фонди боварии байналмилалӣ барои самгузорӣ ба ҳифзи пиряхҳо ва соли 2025 доир намудани конфронси байналмилалӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо дар шаҳри Душанбе низ ба тасвиб расид. ҳалли мушкилоти глобалии об ба афзоиши сармоягузорӣ дар бахши об пеш аз ҳама дар соҳаҳои инфраструктур зич алоқаманд буда барои идоракунии оқилонаи захираҳои об ва пешниҳоди хизматрасонӣ оид ба таъминоти об хеле зарур мебошад. Зеро вазъи имрӯзаи ҷаҳон нишон медиҳад ки ҳамаи давлатҳои сайёра аз мушкилоти марбут ба об дар канор набуда норасоии об барои нӯшокӣ, полезӣ, беҳдошт, хушксолӣ, селу обхезиҳо, тармафароӣ ва дигар офатҳои табиӣ монеаҳои асосии рушди устувор ва зиндагии шоисаи бошандагони кураи замин гардидааст. ин ташаббуси пешвои миллат барои инсоният ва сайёраи мо воқеан аҳамияти бузург дорад, зеро он ба ҳифзи табиат ва захираҳои обӣ дар маҷмӯъ ба ҳифзи ҳаёти инсоният дар сайёраи мо равона шудааст. нақши пиряхҳо дар таҳаввулоти кураи замин ва инсоният хеле бузург аст. инкишофи муҳити ҷуғрофии кураи замин бо мувозинати гармӣ ва намнокӣ муайян карда мешавад ки он ба ҷараёни шаклгирию тағйирёбии пиряхҳо сахт вобастагӣ дорад. қабул гардидани ташаббусҳои ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид оид ба эълон гардидани соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо 21 март рӯзи ҷаҳонии пиряхҳо ва 10-солаи амал барои илмҳои криосфера барои солҳои 2025-2034 дар баланд гардидани нуфузи сиёсии ҷумҳурии тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ, муаррифии тоҷикистон ҳамчун давлати амну субот ва сайёҳӣ, ҷалби сармояи хориҷӣ ба ҷумҳурӣ бо мақсади рушди иқтисоди миллӣ, баланд бардоштани сатҳи иҷтимоии аҳолии мамлакат дар самти дастрасӣ ва таъмини оби тозаи ошомиданӣ ва ҳифзи пиряхҳо нақши муассир мегузорад. амалишавии иқдоми созандаи муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бахусус соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва 21 марти ҳар сол таҷлили рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва инчунин таъсиси бунёди махсуси байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ки ба наҷоти башар нигаронида шуданд боиси дастгирии ҳамаҷониба буда роҳ ба сӯи ояндаи дурахшони замин ва башарият аст. тоҷикистон бо сарварии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон худро ҳамчун ташаббускори сиёсии сатҳи глобалӣ ва ҳамзамон масъулиятшинос муаррифӣ намуда барои муттаҳидсозии саъю кӯшиши тамоми ҷонибҳои манфиатдор бахусус пешвоёни сиёсии ҷаҳон дар қабул ва татбиқи тадбирҳо барои таъмини идоракунии устувори захираҳои об ва ҳифзи пиряхҳо шароит фароҳам меорад.
ба назари коршиносон баррасии нақши калидии пиряхо дар нигоҳ доштани мувозинати ҷаҳонии экологӣ ва ҳалли мушкилоти об ки маротибаи аввал дар сатҳи маҷмӯаи созмони милали муттаҳид баррасӣ гардид нишонаи сиёсати дурандешона ва хиратмандонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти обу иқлим мебошад. Дар доираи tashabbusҳои ҷаҳонии президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар масъалаи обу иқлим дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе аз 29 то 31 май конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхо баргузор мегардад. конфронси мазкур душанберо ба платформаи байналмилалӣ барои баррасии пешбур ва таҳкими ҳадафҳои рушди устувор ки ба беҳтар гардидани некӯҳолии ҳаёти башарият ва ҳифзи сайёра равона шудааст пайваст менамояд. бояд гуфт ки рушди устувори иҷтимоии иқтисодии 2 миллиард аҳолии кураи замин аз ҳолати пиряхо ва паёмадҳои таъсири тағйирёбии иқлим ба захираҳои обӣ вобастагӣ зич дорад. ҳанӯз моҳи марти соли 2021 зимни нахустин ҷаласаи пешвоёни эътилофи обу иқлим президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз дошта буданд ки обшавӣ бо суръати пиряхо дар баробари зудшавии истеъмоли об ки аз афзоиши аҳолӣ ва рушди иқтисодӣ вобастагӣ дорад метавонад сабаби оқибатҳои манфӣ гардад. яке аз таҳдидҳои глобалии ба зиндагии башар коҳиши захираҳои об мебошад. мушкилоти истифодаи об дар ҷаҳон ба омили муҳими таъсиргузор ба иқтисодиёту иҷтимоиёт инчунин таъмини амнияти минтақавӣ ва миллӣ табдил меёбад. дар пайи зиёдшавии шумораи аҳолӣ дар сайёраи замин ҳаҷми истеҳсоли об низ зиёд гардид, вале захираҳои обӣ ба таври рӯзафзун кам мегарданд. ба андешаи олимон то охири соли 2025 дар ҳолати наандешидани тадбирҳои таъҷилӣ ҳудуди 3 миллиард нафар беоби ошомиданӣ ва маишӣ мемонанд. тақрибан дар байни солҳои 2035 ва 2045 ҳаҷми оби тозаи истеъмолшуда ба захираҳои он баробар мешавад. мавриди зикр аст ки таъсири тағйирёбии иқлим ба пиряхо ва обшавӣ бо суръати онҳо на танҳо дар ҷаҳон балки дар тоҷикистон низ хеле нигароникунанда мебошад, зеро давоми 2 даҳсолаи охир 30% пиряхои ҳудуди кишвари мо об шудаанд. тағйирёбии иқлим ба сифати яке аз мушкилоти замони муосир пеш аз ҳама ба ҳолати пиряхо, захираҳои барф ва об таъсири манфӣ мерасонад. обшавӣ бо суръати пиряхо ки манбаи асосии оби ошомидании сокинони сайёра мебошанд метавонад боиси коҳишёбии минбаъдаи сарчашмаи оби ошомидании тоза гардида аҳолии ҷаҳонро ба ҳодисаҳои зиёди иҷтимоӣ ва иқтисодӣ дучор намояд. тибқи маълумоти бонки ҷаҳонӣ 88% бемориҳо дар ҷаҳон вобаста ба сифати пасти оби ошомиданӣ ва камбудии об барои поккорӣ будааст. имрӯз барои ҷомеаи ҷаҳонӣ сиёсати муосири мансуб ба об ва роҳу усулҳои илман асосноки ҳалли мушкилоти он зарур мебошад. ҳамин аст ки роҳбари давлат пайваста аз ҷомеаи ҷаҳонӣ даъват ба амал меоранд ки барои ҳалли ин масъалаи глобалӣ ҳар чиз зудтар чораҳои зарурии муштаракро таҳия ва татбиқ намоянд. пиряхо дарёҳои нав ба вуҷуд меоранд ки бе онҳо рушди зироаткорӣ ва таъмини инсоният бо ғизо дар ҷаҳон имконнопазир аст. дар даҳсолаи охир баландшавии миёнаи ҳарорат дар ҷаҳон ба мушоҳида мерасад. ин ба натиҷаи ифлосшавии ҳаво иртибот доранд вобаста аст. саранҷоми ин ҳама обшавии пиряхо ва хеле кам шудани майдони онҳо мебошад. ба иттилои коршиносон дар конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхо масъалаи пешбурди таҳқиқот ва мониторинги илмӣ, рушди илми пиряхо ва криосфераи баландкӯҳ аз ҷумла донишҳои мардуми маҳаллӣ, навовариҳои технологӣ ва системаҳои мониторинг ки барои фаҳмидани динамикаи ақибнишинии пиряхо ва таъсири онҳо ба экосистемаҳо, захираҳои об ва системаи ҷаҳонии иқлим нигаронида шудаанд баррасӣ хоҳанд шуд. ҳуҷҷати ниҳоии конфронси байналмилалӣ оид ба ҳифзи пиряхо дар душанбе заминаи амалӣ намудани қадномаи созмони милали муттаҳид дар бораи соли байналмилалии ҳифзи пиряхо 2025 ва 10-солаи амал барои илмҳои криосфера ки барои солҳои 2025-2034 дар бар мегирад
فراهم آورده مجرای حل مشکلات آبشوی پریخ‌ها، عملی نمودن نوآوری‌های معاصر علمی، تبادل تجربه، هماهنگسازی سیستم‌های مانیتورینگ و آگاه‌کنی و جلب سرمایه مستقیم را از فاندهای مالیوی برای حفظ پریخ‌ها تنظیم می‌نماید. همه این تشبس‌های پیشوای ملت تنها یک هدف دارند: بنیادی منبری اونیورسالی و بسیار جانبه برای محاکمه و جستجوی راه‌های عاقلانه حل مشکلات مربوط به ذخیره‌های آب. مؤلف همه این تشبس‌های جهانی مربوط به ذخیره‌های آب، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان میباشند که با اندیشه‌های سازنده در ساحه استفاده ذخیره‌های آب آبروی و مرتبه بین المللی تاجیکستان را به مراتب بالا بردند. کارشناسان ابراز می‌نمایند که سالهای آخر سرعت آبشوی پریخ‌ها افزوده تأثیر به‌واسطه خود را به ساحه‌های تأمین آب نوشاکی، تغییرات اقلیم، ایریگاسیا و هیدروانرژتیکا که منبع انرژی سبز معرفی گردیده است می‌رساند. از این رو اگر روند با سرعت آبشوی پریخ‌ها سری وقت پیشگیری کرده نشود، در 10 ساله نزدیکترین مسئله تأمین اهالی سیاره با آب تازه باز هم مشکل خواهد شد. تخمین می‌رود که تا سال 2100 نصف پریخ‌های کوهی جهان از بین خواهند رفت. تقریباً 1.5-2 میلیارد نفر آدمانی که در کشورهای مختلف آسیا، اروپا و امریکا زندگی میکنند با دشواری کمبودی آب دچار میگردند و دریاهایی که از پریخ‌ها سرچشمه میگیرند خشک میشوند. توجه جامعه جهانی در ابتدای عصر 21 به حل مسائل گلوبالی اکولوژی خیلی افزود. این نشان آن است که انسانیت مسئله کاهش یافتن ذخیره‌های هوای تازه و آب را درک می‌نماید. آن را سازمان‌های با نفوذ بین المللی تصدیق می‌کنند. محض با نظرداشت این وضع، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در چهارچوبه سطح بلند مربوط به این مسئله بارها پیشنهاد نمودند که برای حفظ پریخ‌ها و پیشگیری روند گرمشوی حرارت هوا باید تدبیرهای مشخص اندیشیده شوند. خداداد رجب، لغبک کریم، نمازعلی ارگش برای برنامه اخبار.